салому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. ҳозир дар шабакаҳои иҷтимоӣ хоб оиди чӣ тавр падар писарро ба қатл мерасонад бо як бераҳмӣ. хоб писарро дар пушти мошинаш мебандад, дасту пояшро хоб кашон мебарад. хоб писари нимҷони худро ба гирифта ба таъхона мепартояд ва чӣ қадар зулм мекунад, ёрии аввалин дараҷа ба ӯ дода наметавонанд. хоб дар шабакаҳо биромада ҳамаи шумо хоб тамошо дорен ва манам бетараф истода наметавонам. ва гап ҳаме ки мардум ҳозир фақат ҳамира обсуждени кеса не мегӯянд ки бигиранд ҳами куни як мошини чӣ бубанданаш мегӯянд. ҳами мардум чӣ мегӯяд? дар куни мошини самосвал бубанданаш, карьерда бикашанаш, то ки ҷонуш гӯшту пӯстуш ҳамаш биреза бирава ҳами хел. дар мардум бибинанд ки анами ҳарчӣ ки коштӣ анамро дарав мекунӣ. Марг ба твори падар, марг ба ту падар нестӣ, ту як ҳайвон ҳастӣ. нахоҳ ту ҷигаргӯшаатро ба қатл бирасонӣ бо як ваҳшӣ. ту худат кии худат? ту як ҳайвони, ҳайвонтарин инсонӣ. дар ин дунё ҷазота мегирӣ, фардо рӯзи қиёмат пеши Аллоҳи меҳрубонда чӣ ҷавоб мегӯй? ин неъмате ки ба тура додай, тарбияро ҳам хел мекунанд. марг ба ту. бародаро бисёр асабӣ мешавам. охи фарзанд мардум миллионҳо сум сарф кардаестанд. як фарзанд, як тифл худованд ба воён метиҳад. ҳамирам худованд лоиқшо намебинад. писари 15-соларо ба як тарзи тарбия ябай ноз кашид, мегӯй ту е худо бизанад, 600 сомон пула дизида. ки дизидай? о фарзанди хит ҳами ҷуна барои фарзанд мекунӣ ку. ҳами пулу молу дороӣ барои фарзанд мемонад ку. фарзанда ай гаҳвора не, ай батни модар буданаш фарзанда бояд тарбия кардан. бояд тарбия вақте ки ҳомиладор мешавад, 2 моҳа 3 моҳа мешавад, ай ану маҳал тарбия фарзанда мо бояд тарбия кунем. ба он модар мисол навозиш кунем, хӯрокҳои хуб битем, то ки развитияш хуб шавад. лаънат кардаи Аллоҳ дар пушти мошин мебандӣ. ки ту ба сахттарин ҷазо иншоаллоҳ ба ту гирифтор мешавӣ. бовар кунед, ман як видео кардам, натонистам ва видеоро наметавонам бипартам барои сами шумо ки ман тамоман нолақатиги видео кардам. оли бобо мегӯянд ки дар ҳама чи вай мекунад, гиря мекунад. раҳмат намебиёяд. тамоми одами дидаги раҳмш омад, обо чашмш биромад. фарзанд дури ноёбай, фарзанд давомдиҳандаи умри тай. бояд ҳами хел тарбия кунем, рӯта сиёҳ кунем қатъи тарбия кардагит. ӯ аллаке 15 сола шудай, ту навакӯш да сарҷа. худо бизанад, фардо рӯзи қиёмат ҷавоб метӣ. бо нигаҳ ки ноз кашидай, худо хорут кунад, ту ноз накашидай. и бимир ба урӯзуд. бародарон камтар асабӣ ҳастам, бахшиш. фарзанда нигаҳ ки дорвори мелаза, қотил ҳамин корро намекунад. и ба як ваҳшоният писарро мисол ба қатл расондай. бародаро ман фикри худма баён мекунам. ҷав коштӣ, ҷав мегирӣ. гандум коштӣ, гандум мегирӣ. ҳамин хел амал кардӣ, ҳамин хел амал да бояд сазовор бошӣ. бародаро зиндаву сарбаланд бошен. камтар асабӣ ҳастам.